Ассалом духтаро, грандиозная акция рафтестай дар инами сеюм дарвозаи пажарка, инами сеюм дарвозаи пажарка ки ворид гаштен ряди ростаки то охираози мерем шумо нишон метим. Магазини 10 сомона буд ку магазини хитоёда то 8 марта акцияи калон эълон кардагианд. Бувар кунед ҳама чишона арзон кардагианд духтаро. Марҳамат метавонен биёен. Аз пагоҳ акция сар мешава то 8 марта. Анами ваяко буд ку обнушако буд, ваё буд бакало буд, тарелка, хулас ҳама чиро арзон кардагианд. Чизе ки 10 сомон буд 7.5 сомон кардагианд, чизе ки 30 сомон буд 20 сомон кардагианд. Хулас дар тамоми посудаҳо акция рафтестай успед кунен биёен. Ина дидена ҳами сеюм дарвоза ки ворид гаштен ряди ростаки то охира меравем дасти рост. Ина охирш омадем духтаро диден. Аку дасти рост мегардем дуюм қатор мешава. Мана дасти рост гаштем якум қатор не дуюм қатор даяй. Саршави дуюм қатор дай магазини 10 сомонна. Ҳама чи овардагиан новинкои фасон комплектои хушрӯ боварӣ дорум. махултон мешава ҳатман аз акция қафо намонда дархост кунен ё ки биёен харидорӣ кунен духтаро. Элон духтаракои хушрӯ, грандиозная акция рафтестай дар мағозаи хитоиё. Марҳамат барои 23 феврал барои 8 март. И акция аз пагоҳ аз рӯзи 20 то 8 марта давом мекунад. Беҳад арзон кардагианд. Марҳамат тамошо кунед. ҳозир якта ба якта ҳамаша мефаҳмон нархора. Нигоҳ кунед. Ҳами тарелкое ки 10 сомон буд чанд сомон шид? 7.5 сомон шид. Ино чанд сом шид? 7.5 чизе ки 10 сомон ай 7. Ина ҳар он чизе ки 10 сомон буд 7.5 сомон шидагай. Баъд ин 12.5 сомоношон 10 сомон шидагай. Тамошобино ҳам қаборошон арзон кардагиан. Марҳамат биёен бисёр чизора ҳозир навора пайгирӣ кунен то охира боварӣ дорум мақултон мешава. Бисёр чизора то 8 марта арзон кардагиан. Инами успед кунен то 8 марта биёен. Баъд як эълони дигар духтаро метавонен аз замин барои дархост аз соати 9 то соати 4 рӯзона нависен шона ё занг занен. шумо да бо мефаҳмонанд. нигоҳ кунед. Ино ки 10 сомонӣ буд 8 сомона 7.5 сомон шидагай. ҳар он чизе ки 10 сомон буд ина тарелкои калони хушрӯ. нигоҳ кунед. ино ҳамаш 7.5 сомон шидагай. бовар мекунед. бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза духтарако чандум қаторе широки рост мебиёй сеюм қатор. тамошобино ҳамин сеюм дарвоза ки ворид гаштен роста ки то охира биёен дасти рост дуюм қатор мешава. марҳамат ина акция дар тамоми посудаву дигар чизошон рафта истодай. успед кунен. нигоҳ кунен косаҳои калони хушрӯе ки 10 сомон буд 7.5 сомон шидагай. мана нарх беҳад арзон шидагай. успед кунен ина биёен. омада натонен дархост кунен доставкаам доранд. ана баъд инора бинен духтаро 8 сомонаҳо чанд сум шидагианд. ва нигоҳ кунен пиёлаҳои фасон диден беҳад хушрӯ. кадомеш ки 8 сомон буд ҳозир дар акция то 8 марта нархошон 6 сомон ай. мана чизе ки мегирен 6 сомон. баъд ин тарелкачора бинен да духтаро. ана миёям 6 сомонӣ шидагианд. то 8 мартаи акция давом дора. барои ҳаваи успед карда биёен аз наздик бо бинен. ина 6 сомон посудагир буден ҳатман биёен. ина 12.5 сомон 10 сомон. ина инора нигоҳ кунед. ин калони хушрӯвай 10 сомон шид. баъд ина косаҳора диден духтаро. ин чанд сом шид? 12.5 10 сомон. ина 10 сомон шид. косара хушрӯгиша биден. ин магазин ахтон медонен ки хитоиё кушодагиан. тамошобино боро ҳамаш сифатҳои хуб доранд. ино ягонташ сафол нестанд. ҳамаш чини тозаяй. сифатошда гап нест. марҳамат ино 15 сомон будан ҳозир 10 сомонанд. акцияда 10 сомонанд. калони хушрӯвай диден ҳамаш 10 сомонӣ. мана иноям ҳамаш 10 сомон. ана ба духтаро нигоҳ куненда. инаира диден и 5 сомон шуда. мана соусница 7.5 сомон буд 5 сомон шидагай акцияда. марҳамат иҷа посуда бисёрай ҳамаш акция дафтидагай. ана нигоҳ кунен. инами 30 сомонаҳо ҳастанд ку 20 сомон шидагианд духтаро. бовар кунен беҳтарин акция сар додагианд. ин аз шанс аз даст надода ҳатман аз фурсат истифода бурда харидорӣ кунен. мана ино 10 сомонӣ шид. мана ино 10 сомона ина 15 сомона 12.5 сомона. кадомеша мегирем 10 сомон. мана беҳтарин нарх пешниҳод кардастиан. биёен ина косаҳора бинен. инами косаҳо ҳамаш 10 сомонӣ. диден ина миёям 10 сомон.
мана нархи беҳтарина. И акция то 8 марта давом хоҳад кард. 30 сомона 25. Инаи ёз 25 сомон. Диден чӣ хушрӯбай. Мана беҳад арзон. тамошобино хабар дорен акция рафтестай дар магазини 1001 майдачӯйда магазини 10 сомона. Нигоҳ кунен. Ино 7.5 сомон буд то 8 марта иҷода акция рафтестай аз паго марҳамат 4 сомона 4 сомон кардаган ко хусрӯй пасдошуна ҳамаша арзон кардаган успед кунен биёен. Ина мудошам ҳаст диден уш дигар хел буд инуш дигар хелай бо бакалчо ҳаст този нишон метем ва ёям 4 сомона мана иноям 4 сомон шудагай мана 7.5 сомон буд 4 сомон шудагай. бозори корвона иҷа тарафи пажарка сеюм дарвоза ҳам сеюм дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен тамошобино то охира биёен дасти рост дуюм қатор мешава. Ман рақамашонам мемонам бо метавонен маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен. тамошобинони азиз ина боз як аксияи грандиозни дар магазини 1001 майдачӯйда тарафи пажарка сеюм дарвоза нигоҳ кунен. Ино 5 сомон шудаган бинен чихо хушрӯча даҳи будан ино ҳамаш ҳозир 5 сомонӣ шудаган инояма ҳамаш 5 сомон. ана баъд нигоҳ кунен ина латачои хушрӯ аст ё 10 сомон беҳад хушрӯча. ана инора барои салат болои салато истифода мебаранд пишивой аҷоиб хушрӯвай нигоҳ кунен. як пачкаша 30 дона дора аксия шидагай 10 сомон 15 сомон бо 10 сомон шид. Баъд ино чанд сомон 10 сомон аксия шидагай 10 сомон. ин набора бинен и 5 сомонай вайра бинен набори хушрӯ 5 сомон марамат ина ванна набори фасон каседа дар корай 5 сомони иёям 5 сомон қанас 5 сомон ино 5 сомона. ина духтаро нигоҳ кунен ина беҳад хушрӯ 5 сомон кадомеша мегирен инами аддел ҳамаш 5 сомонӣ. ана баъд бо ино ҳастай и чанд сомон 5 сомон 10 сомон 8 сомон манаи 8 сомон тахтачо ҳастай ку барои таги чойник ягон чида 8 сомон. ана ино 5 сомон марамат 5 сомон иам 5 сомон ай чи барои унитаз дай тамошобино ина чанд сомон 5 сомон мана ё 5 сомон аз ин тараф биненда комплекта кора ҳамино ҳамаш нархошон 5 сомон мана кадомша мегирен то 8 марта аксия калон рафта истодай марамат бо нархи дастрас омада харидорӣ кунен. рақамошон ҳаст дар рӯи экран тамошобинони азиз нависеншона бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунед. баъд анами коврикоам ха хушрӯанд духтаро аксия рафтестай резинови калони хушрӯи офисодам мегиранд спортзалодам мегиранд зурай барои гармию теплит каданда зурайда як ами листи калон шад 15 сомон 15 сомонӣ кардаган. и аксия то 8 март давом мекунад барои ҳавай успед кунен то 8 марта омада бо нархҳои дастрас аз анами магазини 1001 майдачӯйда харидорӣ кунен. духтаро бурд мекунен арзон кардаган ҳам пасуда ҳама чизе ки ҳамҷа ҳастай. хушхабар духтаракои азиз нигоҳ кунен инамҷа чӣ намуд бакале ки мебинен аксия рафтестай дар магазини хитой ё дар магазини 1001 майдачӯйда нигоҳ кунен ҳамаша 7.5 сомонӣ кардаган. ина об нӯшак астай баночко ҳастан инамхе бакалакои фасон астай я бурак бинен дай ёра чихо хушрӯчаян мана ҳамаи ҳамина диден ҳамаша 7.5 сомон кардаган. и аксия то 8 марта давом мекунад аз паго аз 20 феврал сар карда то 8 марта грандиозни аксияй ина кадомеша мегирен 7.5 сомонӣ барои савдо мегирен барои хитон мегирен. духтаро шанси беҳтарин марҳамат бо нархи дастрас биён харидорӣ кунен. бозори корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза шайку тамошобино сеюм дарвоза ки ворид гаштен рияди ростакӣ то охира биёен дасти рост дуюм қатор мешава. марҳамат ман рақамошам мемонам бо барои маълумоти бештар нависеншона баъд медонен доставка хоҳен ягон чи пурсидан хоҳен аз соати 9 саҳар то 4 бегара занг занед ё нависен барое ки дигар вақт корӣ нест ҷавоб наметиҳанд. хулас ина 7.5 сомон амҷа чизе ки 10 сомона дидестен 10 сомон навистагай то 8 марта ҳамин нора метонен 7.5 сомонда харидорӣ кунен. мана беҳад фасонак хушрӯвак беҳад арзонак марҳамат биёен. ва духтароира биненам қоб нӯшакҳои фасони навинка омадагиай
акция рафтестай шишагиян трубочкадор акция рафтестай то 8 марта 7.5 сомон кардагиян. Нигоҳ кунед духтаро, вай даем магазини 10 сомона даем тарафи пажарка будагишта. Марамат 7.5 сомон. Кадомеша мегирен 7.5 сомон. Ина чанда цвет дора. Обнушако ҳамаш 7.5 сомони. И тараф ҳам биненда баничко ҳастай, обнушак ҳастай, ҳамаш 7.5 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза даянд духтаро. Ҳами сеюм дарвоза ки ворид гаштен то охира биёен амида яди ростакира. Баъд дасти рост мешавад дуюм қатор. Магазини 10 сомона. Аз вижитилора арзон кардаган. Нигоҳ кунед. Ино сеташ 10 сомон. Инош 5 сомони. Кадомш 8 сомони. Инош 8 сомони. Хулоса ҳамаш арзон кардаган. Ини футлярчико айку ёра чанд кадан? 8 сомон. 8 сомон. Ина футляроям хушрувай. Ягон ҷо рафтанда. Ина бинен чихо хушру барои зубной паста шотка. Беҳад варианти хушручаи фасонча. Ҳамаша 8 сомон кардан. Хулоса рақамашам мемонам дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунед. Духтарако медонед чи? Акция рафтестай то 8 март дар магазини 10 сомона, дар магазини 1001 майда чуйда ку тарафи пажарка будагиш. Нигоҳ кунед. Анамин намуд контейнеро бинед ложечко, шкачай, сетагай диден чо хушру. Ҳамин намудора 10 сомони кардагиана. 10 сомон. И акция то 8 марта давом дора марҳамат. Инош дана ино 20 сомонанд. Диден иш 15 сомон. Анаминода фақат акция рафтестай 10 сомони ҳозир то охира тамошо кунед. Ма шумода нишон метим бо чира арзон кардаган. Мана иношама Ҳамуна. ина ёям 10 сомон. Марҳамат иёш чи? 10 сомон. Марҳамат ина инамудош 10 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка даян сеюм дарвоза. Ҳам сеюм дарвоза ки ворид гаштен духтаро то охира биёен. Ино чанди? 5 сомон. 5 сомон. Ина и тараф диден? Ина мачалочко 5 сомон. Мана ино ҳамаш 5 сомон иштаган. Марҳамат биёен аз наздик бобинен духтаро. Каседа дар кора инами сеюм дарвоза ки ворид гаште то охира биёен дасти рост дуюм қатор. Марҳамат духтаро маълумоти бештара бо аз хичон пайдо кунед. Баъди ҷара нигоҳ кунед. ҳамиҷа чизе мебинед? 5 сомон. Ҳа ина ё ҳамаш 5 сомон. 15 ҳан шампун. Ё 10 меша. Ина духтаро диден чихе арзон. И тараф ҳамаш 5 сомони. Мана чизе мегирен 5 сомон. Марҳамат духтаро барои маълумоти бештар муроҷиат кунед. Ина мино ҳамаш 5 сомони иштаган. Диден акция калон рафтестай 5 сомон. Духтарако акция рафтестай нигоҳ кунед. Инами светилнико, ҳам светилникай, ҳам лампая. Хохушручаян ки ира бинен. Ча намуд чай нишонтон метим. Акция рафтестай дар магазини хитоиё. Нархи ино 25 сомон шудагай то 8 марта. Аз паго аз 20 феврал то 8 марта инами намудора метонен 25 сомони харидорӣ кунен. И ҳам лампа меша, ҳам светилник. Мараманам қохушрай ки кудако да дарс тайёр карданшон да удобни якай хонаи хобравишон да удобни хушрӯи светилникаш. Хулоса персонажҳои фасонак кудако хурсанд мешаванд. Туҳфаям барен, туҳфаи беҳтарин коробкоша бинен чихе хушрӯчай. Мана бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза даян тамошо бино. Сеюм дарвоза даян ҳамин сеюм дарвоза ки ворид гаштен то охира ряди ростаки биёен дасти рост дуюм қатор меша магазини 10 сомона. Ин ҳамиҷада бо парфюмерия ин ҳамиҷа чизе мебинен? Ё 5 сомон. Ино 5 сомонан диден? Хушрува 5 сомон. Марҳамат биёен. Баъд иҷада медонен духтаро антижир ҳастай, шампун ҳастай, шампунои личебни хушрӯ. Ино чанд пулан? 15 сомон будам, 10 сомон. Ина 10 сомон иштаган. Аз ина метонен дархост кунен. Тамошо бино фақат аз соати 9 саҳар то 4 бегаҳа метонен ки занг занен шуна. Ами термосчора бинен духтаро хушрӯча нигоҳ кунен чанд моделиш ҳастай. Оригиналош мана гарантия дорои оригиналош дар магазини 1001 майда чуйда арзон шудагиай то 8 марта. Нигоҳ кунед. Ина 130 сомона, 120 сомон шид. 70 сомона 6 сомон, 6 сомона 50 сомон. Ина 80 сомон шид. Иш 20 сомон шид. Ин 30 сомонаш 20 сомон шид. Хулоса ҳама намудаш 10 сомони арзон шудагиай марамат биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка сеюм дарвоза духтаро ам сеюм дарвоза ки дромаден дрост таки биёен дасти рост дуюм қатор.
ира бинен интихоб хеле зиёдай. Ҳама чи давози аксия рафтестай то 8 марта. Аксия рафтестай духтаро аз аксия қафо намонед. Нигоҳ кунед ба калоям хушрура арзон кардиян. Марамат донаш 5 сомон. И аксия то 8 марта давом дора. Марамат ҷада чанд намудуш аста? Инаи дига намудай. Мана инош дигар хелай. Хулас ҳамаш ҳар хелай. Дидед? Барои 23 февралу 8 март и аксияра сар додагиян. Марамат метавонен биёен аз наздик бинен. Ина ино калонтаракшая. Мана марамат ира бинен блестящем хе кольцо дора. 10 сомон будан донаш. Ҳозир бошад нархошона 5 сомон кардагиян. И нарх то 8 марта тамошо бино. Марамат биёен. Баъд медонен инаи тифало 6 сомон будан 40 сомон шудана. Ана хеле тифало 6 сомони будан 40 сомон шудагиян. Марамат каседа дар кораи духтарако биёен. Бозори Корвон тарафи Пажарка сеюм дарвозара то охира биёен духтаро. Ряди ростаки дасти рост дуюм қатор. Маълумоти бештар мешава ки ай пеш биёен бинен. Ма рақамошона мемонум аз соати 9 саҳар то 4 бегара занг занен бо катихчунам суҳбат шавен. Новинкои фасон тамошобинон нигоҳ куненам қанабурои хушро омада. Ира бинен 62 та персона дора. Бинен духтарако 1100 сомон. Ина барои арусако мегирен, барои хитон хонатон мегирен, барои туҳфа мегирен. Марҳамат борои нав дар магазини 1001 майдачӯйда. Бозори Корвон тарафи Пажарка. Ина ино 62 персонаян. Диден 1100 сомон ази то охира тамошо куненам қанавинка бисёр омадагай. нишонтон метиҳам маҳқултон мешава. Ира бинен аҷоиб фасон. Ана баъди ҷада бо ҳастаи дигар намудуш. Бинен 52 персонага ҳастай 800 сомон духтаро. Ина нишонитиҳам ёрам бинен чихе хушрӯчаян. Бозори Корвон тарафи Пажарка сеюм дарвоза духтаро. Ҳами сеюм дарвозара ки ворид гаштен то охира биёен дасти рост дуюм қатор меша. Магазини 10 сомона навистагай. Марамад ина пиёлош, талелкош, косош хулас беҳтаринай. 52 персонаи 800 сомонай. Иҷада бо дигар намучам ҳастай. Ана нигоҳ кунен 66 персонагаш ҳастай 1500 мана. Хушрӯан барои арусако фасон. Мана қамадели фасон. Ира бинен қа хушрӯае. Мана ишаишда хушрӯ. Коса, пиёла, чойник. Ина як персонаи як ваи калон комплекти калони хушрӯ 66 персона дора 1500 сомон. Ана ҳозир бо машмода. Ана ин модела нишон метиҳам 52 персона дора 800 сомонай. Диден? Ҳаму 1500-ра 52 персонага шай. Мана и 800 сомонай. Хулоса грандиозная аксия рафтестай. Марамат бо омада аз наздик як борак борошона бинен боварӣ дору маҳқултон мешава. Ва медонен маҳсулотҳои шустушӯишон дам аксия рафтестай. ҳозир нишонтон метиҳам арзон кардагиян. Марамат хоҳен аз иноям омада аз наздик дида харидорӣ кунен. Иноро чанди карден? 55 мешам 4 литр. Тамошобинони азиз, грандиозни аксия то 8 март аз паго аз 20 феврал сар карда то 8 марта аксия рафтестай. нигоҳ кунен ина мином қа хушрӯан гело ида дига шумо да на айна дар корай на калгон дар кора ҳечи дар кор нестай на кондитсионер хича тоққа истифода мебарен либоса тап тоза мекунад дохушам хичам зап хушрӯа баъд рангша хушрӯ нигоҳ медора. Марамат 4 килогаш ғавси хушрӯ 55 сомон. 55 сомон интихоба бинен чиха бисёрай. Марамат ҳамаш запхош беҳад фасона. Я брагят хеле кушо нишон тедихта. Марҳамат метавонен бо аз наздик бинен. Ира диден духтаро чиха ғавси фасонай. Нархшон 55 сомон 4 килограммаш.